Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш турнири калони UFC 323 ба анҷом расид ва дар ин навор мо хабарҳои муҳими дар ин турнир рухдодаро пешкаши шумо мекунем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Apple ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. оғоз мекунем аз муҳорибаи асосии турнир, реванш байни Мераб Двалишвили ва Пётр Ян барои камарбанди вазни 61 килограмми UFC. ин муҳориба тамоми 5 раунд идома дода муҳорибаи бениҳоят дурахшон шуд ки дар натиҷа Пётр Ян бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда чемпиони нави вазни 61 килограмми UFC шуд. ҳамин тариқ Пётр бори дуюм чемпион шуда тавонист соли 2020 ва соли 2025. боз Пётр Ян 14 ғалабаи пайдарҳами Мераб Двалишвилиро манъ карда тавонист. ӯ барои ин муҳориба хеле хуб омода шуда буд ки аз 24 кӯшиши текдаунҳои Мераб 22 тоашро манъ кард ва Мераб танҳо 2 текдаун гузаронида тавонист. ана худи Пётр Ян бошад 5 текдаун гузаронид. мо Пётр Ян, даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мегӯем. ба Мераб ва мухлисони ӯ бошад сабр хоҳонем. Мераб чемпиони бузург буд, дар ҳақиқат чемпиони бузург. дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи унвонӣ дар вазни 57 килограмм. чемпион Александр Пандоша зидди довталаб Ҷошуа Ван. муҳорибаи онҳо хеле зуд ба анҷом расид. чемпион дар оғози муҳориба осеби вазнин гирифт ва муҳориба бо тариқи нокаути техникӣ ба фоидаи Ҷошуа Ван ба анҷом расид. ҳамин тариқ Ҷошуа Ван чемпиони нави вазни 57 килограмм шуд ва ҳамчунин дуюмин ҷавонтарин чемпион дар таърихи UFC дар синни 24-солагиаш шуд. аз ҳама чемпиони ҷавонтарин дар таърихи UFC ҳоло ҳам Ҷон Ҷонс мемонад. ӯ дар синни 23-солагӣ соли 2011 чемпион шуда буд. мегузарем ба дигар муҳорибаҳои ин турнир. Генри Сехудо легенда дар муҳориба зидди Пейтон Телбот бо қарори доваро шикаст хӯрд ва карьераи худро ба анҷом расонид. Генри Сехудо чемпиони олимпӣ оид ба гӯштини озод, чемпиони UFC дар ду вазн 57 ва 61 килограмм. мо ба ӯ ташаккур мегӯем барои чунин карьераи зебо ва дурахшон ва дар зиндагии наваш муваффақият орзумандем. ҳамчунин боз як легендаи дигар Эдсон Барбоза дар муҳориба зидди Ҷайлин Тернер дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст хӯрд. боз дар ин турнир Фарез Ям Назим Садиқовро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода ғалабаҳои пайдарҳами худро 6 то кард. Муҳаммад Наимов бошад мутаассифона дар муҳориба зидди Майрон Сантос бо тариқи нокаути техникӣ шикаст хӯрд. муҳорибаҳои пурраи турнири имшаба ва дигар турнирҳои гузаштаро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментарий закрепид шуда. ҳозир бошад реаксияи Ислам Махачев дар муҳорибаи асосии турнир ва реаксияи Ҷастин Геҷе дар муҳорибаи Муҳаммад Наимов. оғоз мекунем аз Махачев. Мераб, ту яке аз бузургтаринҳое ки ба ин октагон баромадаанд. Табрик Пётр, ту чизро арзандаӣ, навиштааст Ислам. Ҷастин Геҷи: ин 20% дурӯғ аст, бояд ӯро тағйир диҳем. ин кофӣ нест барои оне ки ҷангваронро худдорӣ кунад. 50% ё ин ки муҳорибаро қатъ кунед. математика дар тарафи ҷинояткорон аст, навиштааст Геҷи. ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки рақиби Муҳаммад Наимов Майрон Сантос вазни даркориро накарда ба муҳориба зидди Наимов баромад ва бояд ки 20% пулҳои худро ба Наимов диҳад. лекин чӣ гуна ки мебинем Геҷи бо ин шартҳо розӣ нест ва чунин ҷангваронро ҷинояткор номид. худи шумо дар ин бора чӣ фикр доред? метавонед фикрҳои худро нависед. дар канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.